ҳамдорон азиз, қарор дорем дар дараи Такоб дар баландии 1400 метр дар боғ яке аз дӯстони ман ки 3 сол пеш мо бо ҳамроҳии вай обод кардем. Вай себашро ҳоли гирифтан авор партофтагӣ будам. Акун ношпотиҳоашро нишон медиҳам. Чӣ қадар хушрӯе. Як камбудӣ кардагӣ, ман ин ҳоли ҷанҷол кардам. Ҳашарот пайдо шудагию манахе баргора хурд аст. Ана бинед. ҳоли дору кард ҳашарот нест шуду, лекин набояд шумо ба ҳашарот баргро диҳед, чунки барг ин заводи таъмини ғизо аст. Аз офтоб ғизо мегираду ҳамин дарахтро ғизо медиҳад. Лаборатория аст. Фотосинтез карда ғизоро медиҳад дар ин дарахт. барои аввал ҳар як 10-15 рӯз шумо бояд ҳаракат кунед, ба муқобили ҳашарот дору занед. ана бинед, ҳамаро хурд аст ҳашарот. бинед. Маро гуфтан ки чӣ қонғузи пайдо шудагӣ, хай доруашро гуфтем, задан куштан нобуд кардан. Мана ҳамиталин боғи себу ношпотию ин тарафаша гелос кардем. Вай бинед, чӣ қадar гелосҳои зур шуд. Фақат 1 сол буд ман инҷа наомадагӣ будам. қариби 2 сол буд шинода будему. Дигар мана ки суруғ накардагӣ будан, ҳамин гелосҳошон абрескаша ҳеч ка накардааст, безазид шудааст. Набинед. ин набояд ин хел гелос шавад, чунки чинданаш қин мешавад. ино калон шуда меравад, ин бояд апоён мебуридан. Хай ба ҳар ҳол беҳтарин, ба ҳар ҳол беҳтарин. уҷа чормағз аст. дурда чормағз аст. ҳоли гуфтем 1400 метрда имсол писта мешинонем. танҳои ҳанамун ҷойҳои регба, ҳанамун ҷойҳои замини қолиба писта мешинонем. мебинем кани писта чӣ хел мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, анам хел боғҳо обод кунед, муроҷиат кунед. мо ба шумо кӯмак мекунем, дарахтҳояшро дастрас мекунем. имсолҳо мо себу нокое мебурем ки аз ин себу нокоҳо нақстар аст. мо ҷӯяшро ёфтем, намоҳои беҳтаринашро ёфтем. мана ҳамдиёрони азиз, ношпотиҳои худамон ино маҳаллӣ мебошад. ҳамдиёрони азиз, манам хеле кӯҳпораҳоро обод кунем, агар беҳтарин мешавад. ҷавон мардо обод кунед. албатта пул даркор аст, меҳнат даркор аст, лекин обод кунед. барои худатону набераҳоятон мекунед, барои ватан мекунед. дар барни худо бошед.